Салом дӯстони азизи ман, иншолло ки ҳаматон созем. Мо ҳам алҳамдулилло созем, хубем духтаро. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Ҳазор раҳмат ки мара мепурсен дар комментарияу дар WhatsApp. Худоро шукр, ман созам, аҳлу оилам ҳама созаи тинҷаи духтаро. Ҳами қадаре ки камтарак ай пушти 1-2 документ будем, 2 ҳафта навор накардам. Ҳамаи шумо мара пурсидем ки апа ягон гап шидай ки видео намекунӣ. Не, худоро шукр, ягон гап нашидай. Камтарак кор доштам, ҳаматона ёд кардам. ҳазор раҳмати Аллоҳ ки қадар мара суроғ мекунену мепурсен. Ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Шумо беҳтаринои маен, подписчикои хуби маен шумо. духтарои хушрӯи ман, навори имрӯзаи мо хали ай пирог тайёркунӣ сар мешава. Навора тамошо кунен. Каси да маъқул мешавад, дар каналам подписатсия куна. навораи хуби мара тамошо карда бутонад духтаро. Духтарако хушрӯи ман, шумо танка каналои манам тамошо накардед, имрӯз тамошо мекунед. беҳтаринои ман пироги модар 4 дуна тухм дар корай, немихали камтарак руған дар корай, шакар дар корай ним пиёла, разрихитил, ванилин, баъд йогурт духтаро, баъд орд. михои тайёр мекунем. Беҳад пирога ки ба маззаа ки як буваки хушрӯ дорад. баъд сабукхӯракай духтаро Ёсамин дӯст медорад, барои ҳамин қадар ман тез тайёрш мекунам. Аслан духтарако хушрӯи ман, имрӯз мамам тор кардааста, ина ман гап безанам. Ман дар дада магазин рафтам, курта харидам. Ман ина калки тобистон сева куртомо мепӯшам навома. Белӯр мелам мепӯшам. Ман оиди шумо намедонам ки ман хеле курта пӯшидам. намедонам ки татам хеле мешава. ҳоли кар шумо мебинем, баъд татанам мебинед хелие. Коламоне подписатсия кунед ки канало нави ман тамошо кунед, колокольчика бигӯчед. ҳам бо ки тамошобинои намхали ҳама ҳакша хеле лайк мезанем, орда медозем, баъдан венчи қати мековем духтаро. бисёр савол кардем, ман натонистам дар WhatsApp дар комментария шумода ҷавоб дода духтаро. бахшиши зиёд, беҳад кором бисёр буд. корбори зиндагӣ амихе якчанд корҳои шахсӣ доштам ки амвора тамом кардам. бо ина ман ба YouTube баргаштам. бо ҳар рӯза кӯшиш мекунам ки шумода видео кунам, видеои хуб кунам, шумо тамошо кунед, зиқ нашавед духтаро. дар ки ҷое бошен, худованд нигаҳбонтон боша. шумо беҳтаринои маен, подписчико. ина духтаро чиза ки ман тайёр шид, хамира ки ман тайёр шид. имха бисквитаки абичниякай но ба маззаи на формочкара имха камтарак маска мекунем, баъдан мерезем шаб. дӯстони азизи ман, нами ҳамаи кор омӯхтагарӣ дорад. бениҳоят қатон омӯхта шудагием. чӣ хеле ки шумо омӯхта шудагием, видеои мара диданда марам омӯхта шудагием, дар комментария мада менависонен ва ман шуморо ответ метам. беҳад зиқ шида будам. духтарои хушрӯи ман, 1 минутак вақтона мегирам. ман имрӯз шумода боз компанияи Faberlic тавсия метиҳам ки анами хоҳараки ман кор мекунад, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад. кор дар хона духтаро, шумо да фақат телефон дар кораи интернет, кор хариду фурӯш нестаи духтаро. фақат ба хонаи худтона маҳсулоти дар кории хонатона мехарен. ҳеҷ кас шуморо маҷбур намекунад ки не халол дора бихарен. мега ки Faberlic дуруғай ӯ шахсият, албатта ки дар ҳамин ширкатҳо фаъол шидагӣ нестай, пешрафтагӣ нестай. баъдан мега ки Faberlic дуруғай, ширкат дуруғай. Не духтаро, Faberlic ҳақиқат дора. барое ки чӣ хеле ки мо шумо медонем, нами занҳои тоҷикӣ мо мераванд, дар саҳнаҳои калон баромад мекунанд, ойликҳои калон мегиранд ва боз бар замини қадар падарко ай наставнико мегиранд. шуморо метонен ки биёен қатъиян нами духтарако кор кунен. анами дар дилтон чӣ орзуоитон ки амалӣ нашуда, ба компанияи Faberlic амалиш кунен духтаро. кадоме ки кор кардан ҳам нахоҳад, компанияи Faberlic барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои намихали доначаҳои рӯтон, барои маршинкатон, барои ҳамаи чӣ дору дора, ҳамаи маҳсулотҳои косметикӣ ки шумо дар корай, кремҳои зур дора ки доғотона меравонад, метонед заказ кунед. хоҳараки ман ба шуморо роӣ мекунад. не ки ман боварӣ дорам ки кор беҳтарина дар шумо маъқул мешава. медроен ҳамроҳи хоҳари ман кор мекунед духтаро. дар ширкати Faberlic розыгрыш рафтестай, беҳад туҳфаҳои қиматбаҳои хуб мондагиянд. ҳам ай тарафи наставниктон,
ҳам ай тарафи компанияи Faberlic. мо дар ки ҷое бошем фарқ надорад духтаро, дар Тоҷикистон, дар Москва, дар ки ҷое бошем кор кардан метонем. Марҳамат. Телеграм каналшона дар комментария закрепид мекунам, подписатсия кунед. Ай номи канали ман салом расонед. Беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. Духтарои хушрӯи ма иҷада пирогак ма кексак ма тайёр шид. Намехе хушрӯакак омад. Фикр мекунам ки ҳамаи кӯдакон нағз мебинанд, тем более чизи беначинкара. Хай ҳаст кӯдаке ки начинкадор мехӯра. Ана даиҷа боша духтаро ма як намуд пичинаки бананчик мегӯям намхали тайёр кардастам. Мода чӣ дар корай? Сметана дар корай, шакар дар корай камтарак, маска дар корай, 2 дона тухм, разрехитель, ванилин, орд духтаро. бениҳоят як пичини молоима ки ба мазааш мо метавонем ки тайёр кунем. Касе тайёр кардан метавона, мошоллоҳ. Касе ки наметавона хай видеоро мебина, ёд мегира, бо як одам да мотиватсия мешавад духтаро. тамошо кунем. Касе да маъқул нест, хоҳиш мекунем ки тамошо накунад. духтаро орда медозем, нам хеле маскара ҳамаша якҷоя мекунем хушрӯак. духтарако савол метан ки ами чӣ хел кунем ки каналомон пеш барава ва шумо чӣ хел кардаин каналтон пеш рафт? духтаро канали ма 2 сола уже. Одамо дар як моҳ ҳамқадар подписчик мекунанд. мо 2 солае ки меҳнат мекунем, қариб 2 солае. хеле видео мекунем, видеои ҳеҷ кара намемонем, фақат видеои худман мемонам. мисол видеои тайёра намегирем бимонам, монтаж мекунам, гап мезанам, хай мепартам. худоро шукр подписчиком ҳамқадар шудай. шуморо меҳнат кунен, заҳмат бикашен, главни видеоҳои худтона бимонен, худтон меҳнат кунен. ними чизе ки дар хонатон мекунен аҳамият дода бошем. мо ҳамун чизе ки мехӯрем ҳамуро тайёр мекунем, ки ҷое ки мерем ҳамуро видео мекунем. баъд анаму вақт шумо пеш мерен духтаро. як совету, як маслиҳати дӯстонаи ма барои ҳамун духтаракое ки канали нав мекушоянд, барои ҳамвой ва баъд барои сабшества мондан мегӯем духтаро. ман мебинам канали кадомит ки хушрӯ боша, ман анамуро сабшества мемонам. бисёритон видеоҳои дигароро мегирем, баъд канали мада жалоб меояд. барои ҳамқадар духтаро хафа нашавем. кадомита видеои худтонай мисол хоҳиш кунем бибинам ки видеотон хушрӯай, ман ҳатман мемонам сабшества, ҳеҷ гап надорад. не ки видеотон хушрӯ набоша хафа нашавем, намемонам духтаро. инам хе духтаро кулулаҳакш мекунем, мемонем як дамак меиста. баъд чӣ мекунем? дадрунаш ма варёнка духтум, бо як десеташда варени духтум. инами тарз қати мепечонем. беҳад як пичинаки бамаззаҳаки хушрӯай духтаро. шуморо метавонем ки тайёр кунем. хушрӯ набоша ба чӣ маъне гуфтам духтаро? ба маънае нагуфтам ки шумо чизои безеб мепазед, хеле не. ҳамун пухтупаз чизе боша фарқ надорад, ҳамин айхтон боша. ана мо видеоро ма мегирам мемонам, видеоро тамошо мекунем. ҳозир ҳама пеш рафтаги, ҳама медонад ки кадом видео айхудат ҳастай, кадом видео айхудат нестай. мефаҳмад мисол одами баақл. бибинем ки видеои худтона мемонам. албатта ҳастанд дар ютуб занҳое ки беҳад пухтупазҳои хушрӯ мекунанд, худшон тайёр мекунанд мемонанд. ман аҳсан мегӯям мақсад ба ҳамун занҳое ки худшон меҳнат мекунанд дар ҳамин ютуб, каналшона пеш мебаранд. хали духтаракоро албатта мемонам сабшества. ина духтарома пичинак ма печондум, манам хеле пухтам пичинаком. болошона сахарни пудра кардам хушрӯчои ма. инами хеле бо лаззатаки хушрӯ омад. ма даиҷа пирогака бридам, шуморо нишон додам, тамошо кунед. чизе мепухтам намешикастам ша. баъд бисёр мегӯянд ки шумо чизоро барои фурӯхтан мекунед ки намешиканед, нишон наметен. не, албатта барои хӯрдан мекунем. намедонам, да ёдам намезад ки бубурам ё ки бишканам ша. хайна ба хоҳиши шумо ма бридам, нишон додам, бо пичинакам шикастам, нишон додам. наворро тамошо кунед. беҳад як навори дурозай. дар телефонам навор пурай духтаро. иншолло ки мемонам тона ҳамаша. ва чанд қа ки дастгирӣ кардем, бо ҳамқадар тез видеотон мекунам духтаро. ҳаматона аз барои аллоҳ дӯст медорам. подписчикои меҳрубони ман. духтаро шумо чӣ ҳол дорен ва дар чӣ корбор машғулен? ин қадар вақт ман набудам ки видеоҳои маро ёд кардак дар комментария бинависонен. беҳад хурсанд мешавам. даиҷа як питса пухтам, бо шумо дар навор кардам духтаро. хамири питсаро ба ову намаку дурож кардам духтаро. як хел вақт ба шир мекунам, ба кефир мекунам, ба ҳама чӣ мекунам. ина мехе баъд аму сири чира фақат мегӯем ки видео ко бимон.
сири неми обични каждый день нам хали беҳад амура дӯст медорам, фақат ба ҳамон тайёр мекунам. Оле иншолло ягон рӯз нишон метавам. Да ёдам назад ки ами видео карданда нишонтем. Адаиҷа боша духтаро чӣ тайёр кардастам? Оталай брида тайёр кардастам. Ман хали тайёр мекунам, нахта мемонам, мепаза, баъд пиёзу болгарию помидор медозам, баъд охирда пудинаву гашниҷ медозам духтаро. Пудинарам бо бисёр савол метаҳем ки ай ки ҷо мегирӣ. Хушрӯчои ма пудинара ай ашан мегирам, та нашта мията навистагиай. Эҷа я зуволаҳа гирифтам, зуволам овай, намакай, як дона тухмай. Чӣ хеле ки гуфтам, ман кор доштам. Пурра хушрӯ сёмка кардан наметонистам, аммо чанд қадр ки метонистам сарости ман шумода видео мекардам. Фикр мекунам ки шумо мара мефаҳмед ва дастгирӣ мекунед видеора. Ҳам хеле духтаро тунукш мекунем. Баъд бо бисёр мегӯем ки фақат ами хеле шакарову отала мекунӣ. Ба фикрам ки дӯст медорӣ. Ҳо духтаро бениҳоят дӯст медорам. Ман ягон авқота чени шакарову ними оталаи бридаву оталаи тупа дӯст намедорам. Барои ҳамин қадар тез тайёр мекунам. Шавҳарам ҳам хеле шакаровхӯр, оталахӯр ҳам хеле ай. Хай ҳаст оилае ки намехӯрад. Ҳамаи оила ҳар хеле духтарам. Чизеро ки нағз мебина оилам, тайёр мекунам. Чизеро ки намехӯрем, хай аввал барои каналам шида тайёр мекардам, ҳамихе мепартофтам. Яке ягон каса медодам. А ҳозир духтаро тайёр намекунам. Мегӯям чӣ дар кор исриф мешава. Чизеро ки мехӯрем, ҳамон чиза тайёр мекунам. Инамихе мепечонем ба инами тарз борикак хушрӯ мебурем. Чемай магазинида хеле хиткан бо бамазаи хушрӯай духтаро. Анамихе Ёсаминҷон дар хона имрӯз садик нарафтак. Хеле од чизакомама бридам. Бо шумода навор кардам, азизони дилам. Анами зуволаи оталара сахта каки хушрӯ бигирем, баъд камтар намакша бисёр бикунем, хушрӯ меояд. Вақти зувола гирида намакш бисёр боша, баъд сахти хушрӯ боша, оталатон хушрӯ меояд духтаро. Адаиҷа ма пиёзома дохтам, қати болгариём ҷӯшид, баъд зелена дохтам. Баъдам хеле тупааком ҷара тайёр шидан аллакай. Борикаки тунукаки хушрӯ омад духтаро. Шуморам тайёр кунед. Медонам ки ҳавастон мекунам, мехезен тайёр мекунем. Ва бисёр ранги ма одамое ки хеле авқотакҳои тоҷикӣ худмона дӯст медора. Мефораш ки фақат чизои тоҷикӣ бихӯра. Ман хелеам ҷойде ки отала ё чай дига ҳечим намефора, шакаро. Неми хеле гапҳо духтаро. Навора тамошо кунед то охир. Касе ки дами ширкатое ки тавсия метиҳем кор намекунад, бидроен кор кунед. хушрӯчои ма бовар кунед пушаймон намешавед. Духтаракҳои хуба тавсиятон метиҳем, наставникҳои хуба бидроен кор кунед. Ҷада боша оталаи бридаи ма тайёр шид. Оталаи косаакӣ мешава, бо хеле таваққакӣ мешава. Ман хеле таваққакиша кардам, ғавсакша. Инемихе духтаро. Адаиҷа боша ман шакарҳо тайёр кардам. Шакарҳо дар канали ма беҳад бисёрай, ман навор накардам. Шакарови ба қоқуфатир тайёр кардам духтаро. Тамошо кунед. Фикрҳои худтон дар комментария бинависонед ки наворои ман дар шумо маъқул ҳастай, нестай. Чӣ хеле мехоед бинависонед фикрҳои худтона, хурсанд мешавам духтаро. Адаиҷа боша ман оши макарони бе гӯшт тайёр кардам. Чӣ хеле ки шумо медонед, мо гӯшт намехӯрем. Оши макарони бе гӯшт, пиёза сирх кардам. Баъд сабзи мазир бондам, намак дохтам, нахӯд дохтам, об дохтам. Хеле ҷӯшид, нахтош пухт. Баъд макаронакша дохтам духтаро. Ман оши макарониро ранги зирбаки ош тайёр мекунам. Дона донаи хушрӯ мебиёяд. Вақте ки болгарию помидор дозиша хеле мулоимак меояд. Духтарои хушрӯи ма ҷада ман нахтшӯрак кардастам. Рости гап якум бора кардастам. Нахта ҷӯшондам, камтарак намак дохтам, ҷӯшид пухт. Камтар зелена, як дона пиёз. Ҳозир тайёр кунем чӣ хеле меояд. Ина духтарои хушрӯи ман нахтшӯраки ма тайёр шид. Ака ман намедонам чӣ медозӣ намедозӣ. Ами пиёзаш дохтам, зелен, тамом.
рости ютуба тамошо мекардам, ҳастай мумкине ки тамошо накардам, дар алда тайёр кардам. Ба мазаҳак омадай. Инҷода камтарак распаковка чек. Шавҳарам мевагияк овардан, шуморо навор кардам. хоҳиш мекунам ҳар хел гапҳои қабеҳ нанависонен. хай худоро шукр, чие хетерои ма кам шидай, тамом шидай ба фикрам. барои ки ҳамаша қариб заблокировать кардам, ё ки намедонам дига безор шидана нависондана. Дига оқай наменависонам, худо ба шукр. Беҳад хурсандам аз ҳамин чиз. хай кори мо ҳам яем сол видео ки мекунем, мо ҳама чира видео мекунем мемонем. касда маъқулай ба ҷону дил тамошо мекунад, касда маъқул нест, хай ҳечи гап не. даиҷа рӯзи дигаш ҳай бо шавҳарам омадан хали клубникакам хали чизако овардан, бо шумода навор кардам. азизони дилам, ҳаматона аз барои Аллоҳ дӯст медорам. раҳмат ки ҳастен ва ҳазор раҳмат бозам ки мара мепурсен, суроғ мекунен. аллои меҳрубона беандоза шукрона мекунам ки ҳамхали дӯстои ранги шумо дорам ки мара суроғ мекунен, мепурсен. ма хурсанд мешавам ва мехоҳам ки тезтарак бо шумода видео кунам, шумо тамошо кунен, зиқ нашавен. намехе духтаро даиҷаш боша бо дигаррӯзаи намхали камтарак харидак бо распаковка чек даиҷаша комментария менависонанд ки чи это кида интересни ёхи дига ҳеч кана менависоната ҳо лучши интересна набошуму гапи гандам наган. барои қадар ман хурсандам ай нанависондани хетеро. ҳастанд одамое ки мегӯянд агар хетер нанависона зиқ мешавам, ай модар рафта мегӯм ё ки тавта. не, ман наоборот баръакс хурсанд мешавам, барое ки духтари эҳсосӣ хали як гап меган сахт мерасаку гирён мешавам. ман ҳам хали духтарам, тезам, гизалаям, сраз гизала мешавам, не ки бо раҳмдилам. агар як чим бигам бо гирья меяд, зиқ мешавам. барои ҳам қадар лучши тамошо накунан, интересна набошум, чем ай гапи ганда гуфтана. ана мехе беҳтаринои ман. инҷа камтаракакам хали продукта харидем. духтарои ҷавони магазин омадем. ёсамина мороженое фордай, мороженое гирифтем. ёсамин салом гу холоша. мороженое беҳад бамаззае. духтаромонда садовод расидем, харидем, биромадем. леки ман сёмка накардам, барое ки беҳад монда шудам, дига сёмкарам накардам. Аса духтарка кусима, распаковка чеки мо, ай садовод. духтаромо садовод рафтем, заминака набурдем, барое ки ира намефорад, хали нағз намебинад. магазин ашан пашан хали ҷо рафтан нағз намебинад. баъд иқати момаш истод, хонаи момашда мо рафтем, омадем. инҷа двойкакш гирифтам. фақат мепурсен ки либосоша киҷо мегирӣ. духтаро либосош ягон бренд нестанд, ягон чизи хали қиматиҳои бигӯй ки 5000 6000 нестанд. просто ми чизакои хушрӯви биратш мекунам, тамом. ҳозир визиткаи савдогара мемонам, касида мефора, ай садовод мерен, вақтона харидорӣ мекунед. можат доставкарам доранд. хеле двойкакш гирифтам, валидатонаш бопӯша, чи хеле хушрӯчай, шортикаю чи футболка. ина духтаро беҳад мада махқул шид, ҷош хали мардакам света бизанен мебахшинака. баром чӣ кӯтам? инҷода чиш гирифтем. ира 1500 сум гирифтем. нера наи платьячара беҳад махқулам шид. нера 1700 дадодак. ина ман нағз мебинам будак чизои хушрӯ пӯша. худам намехарам, не ки ба духтар ман мефорам чизои хушрӯ бихарам. дадашам нағз мебинам, мегӯяд мефорам будак хушрӯ пӯша. як одам чӣ қадар худаш мисол
мефураш худиш фасон боша, не ки кудакш намефураш, мада махтулай кудак шуша. Так, мукак. Инҷа бо як платячаш гирифтам. И 1200 сом мехтарам. Иш нижняка. Хали ёқак дора. Раҳмат бача. Саломат бош бача. Ина. Оли бо мепуша бо видеош мекунам, бо та шумо мемонам духтаро. Хулас ки нем чиза кош гирифтем. Ҷа як калготки яки сафедиш гирифтем, туп тункако. Баъдиятан майкачаи сафедиш гирифтем. Барои либосои навош дадаш вибирад кард. Хулас анам хеле либосакош гирифтем духтаро. Омадем беҳад мондаштем. Аз бартишишон Рексона вуйними исами қалам тискнакай чаям паргрифт. Хали духтаро видеоро тамошо кунем. Айдадад, аймана форид. Дадаш дай форидак. Дадаш гуфт ки оля ум мефуроша. Бё ко пишонум та. Ина духтарои хушрӯйма визиткашон. Линияи 25, павилион 33. Рекламаи бе пул. Чизошон хушрӯе. Духтарои хушрӯйма иҷада ай фикс прайс контейнер гирифтам. Контейнером дига хел буд. Иҷада хели якоша гирифтам. Беҳад хушрӯак маҳқулум шид. Чанд донае гирифтам. Бо шумода навор кардам. И ай валбрес нестай. Валбресам ҳастаю. Ма ай фикс прайс гирифтам духтаро. Ана дайна иҷа боша. Халденикак ма тоза кардам. Навора то охир тамошо кунед. Лайкотуна бумонед духтаро. Лайк бепулай шумода осонае. Мада приятнее. Ма хурсанд мешам. Ва кӯшиш мекунам ки тез-тезак шумода видео кунам. Дигар хеле 2 ҳафта 3 ҳафта а ютуб дур намешам. Барое ки хидмам зиқ шидам беҳад. Лайкотуна бумонед духтаро. Ай шумо ҳеч намерава. Духтаро иҷа мо белда чака хари омадем. Чака гирифтем ба замина сосиска канадский, болгари, зелен, пилуҷигар, дона. Ён кас ҳастае белдача подписчикои ма дар комментария бинависед. Дӯстони азизи ма иҷада навора ба охир мерасонам. Аллои меҳрубон ҳама ҳақта нигаҳбон боша. Худованд ҳама ҳақ соҳиби фарзанд шавен. Дар ки ҷои бошен сиҳат саломат бошен. худтона эҳтиёт кунед. ҳаматон аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Худо нигаҳбон. То видеоҳои оянда азизони дилам.